Худатро монда накун. Майлаш, майлаш азизам. Худо ҷазои он калтакелас гуфтани одамро диҳад. Ба мо часпидааст. Ҳеҷ неки аз мо дур шавад. Маро ба дом афтанд. Маро куштани буд. Калтакелас. Аввал рафта дар мошин чархо нексен занед, баъд ба амалиёт шурӯъ кунед. Ҷаноби Самӣ, сардорам чӣ хел аст? Магар сардорам ҷазакалло шуд? Сардорам, сардорам. Левент. Ба куҷо рафтӣ? Маро гузошта ба куҷо рафтӣ? Ман ҳоло оиладор мешудам. Ӯ барои ман хостгорӣ мерафт ва мо бисёр корҳоро ба анҷом мерасондем. Ав налҷони ман! Левент, гӯш кун. Ман дигар зиндагӣ кардан намехоҳам. Ман бояд қади ту мерафтам, Унал. Левент, сафсата нагӯ, акай Унал хуб аст. Чӣ? Хуб аст? Э, дурӯғ рост мегӯӣ? Хуб аст, зинда аст. Як лаҳза, як лаҳза. Агар барои дар назди беморхона барои ба пона афтиданам дурӯғ гуфта истода бошӣ, даҳону биниятро мешиканам. Ба ман росташро бигӯ. Зинда аст, росташро мегӯям. Ё худоя тобо, ба ту ҳазорон бор шукр. Биё туро оғӯш гирам. Бародар, ҳадягири иншоалло ойлика бигирам, розит мекунам. Окей? Хуб аст, аз ҷарроҳӣ бароварданд, тирро ҳам бароварданд. Хуб аст. Касе ки ба сардорам тир парондааст, қасам мехӯрам ки ман ангуштони ӯро мешиканам, мешиканам. Ҷаноби Самӣ, мо полисҳо ба корамон ҳеҷ гоҳ ҳиссиётамонро омехта намекунем. Набошад ман каллаи ӯро каё канда партофта будам. Аммо як чиз ба ақли ман рост намегирад. Магар ки ҷуръати парондани сардорамро мекунад, ки ба ин кор ҷасорат мекунад? Калтакелас мегӯянд. Чӣ? Калтакелас мегӯем? Туро мекушам, туро мекушам. Ҳаётам, Унал, ҷонам, хуб ҳастӣ? Туро мекушам. Акай Унал, чӣ мегӯед? Унал, чӣ гуфта истодаӣ? Язма. Ин бо кӣ гап мезанад? Унал, бо кӣ гап зада истодаӣ? Ту чӣ гуфтан мехоҳӣ? Ӯ дар ин ҷо чӣ мекунад? Ӯ дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Ҳама ин дар хаёлаш аст. Ба фикрам ӯ хоб дида истодааст. Азизам, хоб дида истодаӣ. Ҳақиқат надорад, майлаш. Ман дар наздат ҳастам, натарс. Ист, ист, ист. Хел накун, накун, баданат дард мекунад. Накун. Апаҷон, апаҷон, талош накун. Язнаам мадҳуш аст, ку аз ҳамин сабаб ин хел гап зада истодааст. Ҳоло ба духтур мегӯем. Ҷаноби Самӣ, шумо боварӣ доред? Ман дар бораи калтакеласи алайҳи лаънат ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дорам. Ӯ қотил нест, ӯ дузд аст. Ин хел корро намекунад. Чӣ донам, ҳамин хел гуфтанд. Хайр, магар ҳаёти сардорам дар хатар аст? Охир аз ҷарроҳӣ бароварданд, тирро ҳам бароварданду ҳоло ба ҳуш нест. Агар ба сардорам ягон чиз шавад, дигар дар ҳаёт будани ман ҳеҷ арзише надорад. Оҳ, калтакелас, аҳмақи ношудани, хазандаи нобакор. Агар туро вақти дастгир карданам ба маҳбас накашам, маро Левент нагӯянд. Дар ин ҷо навишта мемонам. Ҳоҷун. Левент. Гап зан. Ман ба ту як чизи бисёр муҳим мегӯям. Гап зан, шуморо гӯш мекунам. Ой, худо шифо диҳад. Саломат бошед, хонум Ҷамила. Бале, бале. Бигӯ, ҷонам. Полис, полис. Калтакелас дар инҷост. Калтакелас инҷост. Ҳаминҷост. Ай, ҳайф шуд, ақлашро гум кардааст. Калтакелас дар инҷост. Чӣ дида истодааст? Ба забонам омада истодааст, чӣ буд? Оҳои Акрам, ҳамаш таъсири наркоз аст. Саломат бошед, хонум Ҷамила, ташаккур. Ҳамин инсон дар вақти ҷонтеҳиш ҳар хел сухан мегӯяд. Калтакелас дар инҷост. Калтакелас дар инҷост. Ки дар инҷост, ҳа? Ба хаёлам лаҳзаи паронданаш ба ёдаш меояду такрор ба такрор калтакелас гуфтан мегирад. Ҳамон лаҳзаи ҳодисаро ба ёдаш оварда истодааст. Аммо ин пеш аз паронда нашуданаш ҳам дар ҳама ҷо калтакеласро медид, Фаруқ. Бобоҷон, бинед, чуқур чуқур нафас мекашад, монанди оне ки дард мекашад, гӯё ки ӯро боз паронда истодам. Ҷонам. Калтакеласи аҳмақ домодамро ба чӣ ҳол овард? Инҷост, дар ҳаминҷост. Она. Лекин бардавом ба шумо нигоҳ карда калтакелас гуфта истодааст домулло Зиё. Ба ман? Ба худо шуморо нигоҳ дорад. На, ӯ диққатамро ҷалб кард. Бале, туро нигоҳ дорад. Бале, ба худо туро нигоҳ дорад домулло Зиё. Не, ба шумо ҳамин хел намоён шудааст. Чаро Зиёро нигоҳ кунад? Чаро ба мо ин хел намоён шавад, ҷонам? Ошкоро ӯро нигоҳ дорад. Ба худо аҷиб аст, туро нигоҳ дорад, а? Аҷиб аст чи, ҷаноби Фаррух? Маълум аст ки нигоҳҳояш ба инҷо рост шудааст. Яъне агар ҳар дуямон ҳоло ҷоямонро иваз кунем, боз ба ҳамин ҷо нигоҳ мекунад, яъне ба шумо. Майлаш набошад. Чӣ майлаш, Фаррух? Балозана, чӣ майлаш? Кани ту ба он ҷо гузар, ба он ҷо гузар, кани бинем туро нигоҳ мекунад. Гузар, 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 гузар. Ай, амак, чӣ кор карда истодаед? Инаш мегӯяд ба он ҷо гузар, инаш мегӯяд ба ин ҷо гузар. Магар ин ҷо боғчаи бачагона аст? Магар ин ҷо ҷои бозӣ аст? Мо дар беморхона ҳастем. Одам бемор хобидааст. Шумо чӣ кор карда истодаед? Бас кунед. Ба худо ки духтар рост мегӯяд. Ин ҷо беморхона аст. Ҷиддӣ бошед. Дар назди бемор ҳар гапи зиёдатӣ назанед. Чӣ? Магар мо гапи зиёдатӣ гуфтем, апайҷон? Зунук табиги тулӣ? Калтакелас. Бин, бин, ҳоло ҳам туро нигоҳ карда гуфта истодааст. Кур ҳастед, намебинед магар? Бале, ӯро нигоҳ дорад. Фаррух, кани инҷо биё. Ту ҳам он тараф рав. Кани ҷоятонро иваз кунед. Домло он тараф гузар. Оға Акрам, биё ман бирам. Ба ту чӣ алоқа дорад? Охир бинен, аввал мара нигоҳ дорад, баъд ту ҳамроҳ нашав. Дод назан. Кани ин тараф гузар. Ту боши он тараф. Кани гузаред, ку бинем киро нишон медиҳад. Боз шуморо нигоҳ дорад, домулло Зиё. Домулло Зиё, ба худо ки туро нигоҳ дорад. Фикрам якум бор одами ришдорро дидааст. Дар асл ман аммо ман сабабашро медонам. Чӣ будааст? Шинос нашуданд. Аз ҳамин сабаб нигоҳ карда ин хел нишон дода. Мумкин ин хел бошад. Бале. Калаи калат кор намекунад. Боз як чизи дигар аст ман гуфтамонам. Илова бар ин, калтакелас буданаш маълум нест охир. Исбот шудааст, ягон далел дорад? Калтакеласи ман медонистаги мурчаро озор намедиҳад. Ин ноҳақӣ мешавад. Ту калтакеласро аз куҷо мешиносӣ? Яъне ман калтакелоси хазандаро дар назар доштам. Калтакелоси шумо мегуфтагиро не. Дар ин ҷо калтакелас аст. Полисро ҷеғ занед. Ин ҷо навай. Худо он калтакеласро занад. Астағфирулло, тавба кардам, худо. Тамом, ҳамаш гузашт, тамом. Бин, ҳамин ҷоем, дар барат ҳастем. Худо нигаҳ дорад. Ба худо ки инсон ҳангоми вафот кардан ҳар хел чизҳоро медидааст. Раҳмати падарам бошад, бобоямро дидагӣ буд. Ана дар он ҷо, дар он ҷо гуфта рафт. Сафсатагӯиро бас намекунед, лутфан. Беақлай гӯш накунед. Эй зани бадбахти лекин. Мо як рафта ҳавои тоза гирем, мо бароем. Инҷо бисёр ҳавояш танг шуд. Рафтем апа. Рафтем апаҷон, берун бурем. Бале, ту бирав, ту дар инҷо зиёдатӣ ҳастӣ, бирав. Е, ту даматро гир. Намегирам. Э, бисёр паника накунед, ӯ одами риштора якум бор дида, барои ҳамин ҳам хеле кардеста. Худо ӯро бароред. Бема бугӯ. Ман рафта духтурро гӯям, омаданро бинед. Хуб мешавад, бисёр хуб мешавад. Ҷаноби Самир, чизе гуфтанӣ бошад, гӯед. Охир ман сардорамро диданиам, аз рост истодан дарахт шудам. Майлаш, чӣ гуфтаниам? Ана ин. А бача, гап за, гаран кардине ки. Лутфан акай ман будани домулло Зиёро ба ҳеҷ кас нагӯед. Ба акам ҳам нагӯед, чунки мо ба ҳеҷ кас нагуфтаем. Агар шунавад, маро ҷанг мекунад. Тез гап зан. Он калтакелас ҳаст ку, дар асл. Оҳо, ҷони ман, биё. Левент, акай онал чӣ хел аст? Созай, созай. Сами мега ки созай. Рости гап, ман худмам надидам. Худоро шукр, ҳазорон бор шукр. Чӣ хел шуд? Ҳоло ба ӯ доруи оромкунанда гузаронидан, хоб аст. Қариб буд ки ба даст меафтодам. Ба худо ки аз тарс қариб нафасам мегирифт. Бечора бобоят ғамгин шуд. Ман барои ин писар бисёр ғам мехӯрам ба худо. Ман ҳам ғам мехӯраму чӣ кор кунем? Аз дастамон чӣ меояд? Ман чӣ донам, Шавқат, ягон кор карданамон лозим. Мекунем, апа, мекунему чӣ кор кунем? Аз куҷо донам ман? Агар ба сари ӯ ягон ҳодиса ояд, дили ман тоқат намекунад. Ман ба шумо на танҳо апа, балки модар ҳам ҳастам. Ай апа, бисёр миннат накун, моро медонем, ту ба ҷои модармон ҳастӣ. Гапро дароз накун, кани сирҳоятонро бигӯ. Ин Суқрот ки аст? Апа, оромиро риоя кун. Инҳоро мо бардошта наметавонем. Ин Суқрот гуфтани одам бисёр одами хатарнок аст. Ман шартаашро хӯрдам. Одамонамон расиданд. Ҳозир мерасанд, сардор. Ҳамааш аз рӯи туст, Калтакелас. Агар Уналро наҷот намедодӣ, имрӯз ҷиянам дар қайди ҳаёт мебуд. Акнун вақти туро ба як дарди бузург гирифтор карданам омад. Биё акнун биравем, рафтем, рафтем. Самиҷон, ту медаруӣ? Не, ман камтар пас меоям. Биё, Селинҷон, мо медурем, рафтем. Домулло Зиё, ҳоло дар ин ҷо кӣ будани туро мегуфтаму аз ту халос мешудаму охир Бетулро аз даст медодам. Ба ӯ ваъда додам, ки сири акашро ба ҳеҷ кас намегӯям, аммо Калтакелас буданатро гуфтанамро ваъда надодам. Майлаш, Левент боло баромад, баъд маро мебинад. Охир ҳамин тавр ҳамааш ба охир мерасад. Домулло Зиё бо тахаллуси Калтакелас. Сами, ту бо кӣ гап мезанӣ? Худ ба худ суруд замзама доштам, ки яке ту омадӣ. Язнаи Уналам дар дохил ҷонканӣ дорад, ту инҷо суруд замзама дорӣ, ҳа? Хайр, тиро баровардам, ягон ҷои воҳима кардан нест ку. Офарин, Сами, офарин, офарин ба ту. Э, я худоё, тавба. Рафта як қаҳва нӯшем. Селин, ба худо, ай Калтакелас ҳамин қадар қаҳре дорам, ки агар бақапмаш. Боварам намеояд, ин чи азобест, ки одамон аз ин Калтакелас мекашанд. Худоё, апаҷон, бисёр ғамгинем. Раҳмат, ҷонам. Худо шифо диҳад, янга. Раҳмат. Сардорам, Унал чӣ хел аст? Хуб, хуб аст. Духтур ҳамамона бировард, чӣ коре кард Унала, ки ором шид. Ҳозир ман метавонам даромада ӯро бубинам? Хоб аст, бедораш накунем. Аммо агар ман ӯро набинам, дили ман ором намегирад охир. Камтари дигар хоб кунад, Левент, бедораш накунем, бисёр хуб мешавад. Не, не, янга, ман ӯро бедор намекунам. Як ба дарун даромада бинам, дилам ором мешавад, халос. Майлаш. Магар Левин ин махлуқро надид? Бечора Зуҳро ин афроди дар бараш бударо домуллои диндор мешуморад. Як дузди қотеъ буданашро намедонад. Не, ман инро аз Зуҳро пинҳон дошта наметавонам. Зуҳро бо ин хел одам дер боз якҷо буда наметавонад. Бисёр тарсидам, Калтакелас. Язнам туро ишора кард. Ҳангоми ишора карданаш тарсидам, ки оилаам туро мефаҳмад. Мутаассифона, Зуҳро, акнун дигар ҷои гурез надорам. Яъне ин хел набояд давом кунад. Чӣ хел? Ҳайф, Зуҳро Калтакелас будани домулло Зиёро медонад. Чӣ шуда истодааст? Майлаш, одамонамон ҷобаҷо шуданд, тайёранд, сардор. Зарраи хатогӣ намехоҳам. Майлаш, ака. Ин акнун танҳо масъалаи шумо нест, сардорам. Калтакелас имрӯз боз як душмани ашаддӣ ба даст овард. Кори нист доштаи шуморо ман ба охир мерасонам, сардорам. Мебинед, ман Калтакеласро дастгир мекунам. Виҷдони инсоним туфлиёма чапа намепӯшам, аз ин пас дигар хел рафтор мекунам. То Калтакеласа дастгир накунам, хоб намерам. Ҳатман дастгир мекунам. Сардорам, тамом, тамом, худатонро аз даст надиҳед, набояд. Сардорам, чуқур чуқур нафас кашед, ноумед нашавед. Сардарам ҳоло намуред, ман бо шумо бисёр корҳо дорам. Як дақиқа сардарам, ба фикрам ин намеравад. Маҳкам шуда. Як дақиқа ин ишкоф будааст ку, ишкоф будааст. Аз як дақиқа боз ба сарчоқати мо тани шуморо тоза мекунем, пеши синатонро, даҳану биниятонро ман тоза мекунам. Илтимос сардарам намиред. Тамом сардарам, қариб омад. Шлангчаш як ҷо бошад, дар ҷо бошад. Сардарам даҳонатро кушоед, ба воситаи нафас мекашед, дандонот хати меқапед. Ё худоё, сардарам намиред. Инаи ту бачаҳоеро куҷоша зер мекунад, ман намедонам сардарам. Намирад сардарам. Бози телевизорчаро соз мекунам сардарам. Ман сардарам ёфтам, мана биё ба воситаи нафас мекашед сардарам. Бубахшед, шумо чӣ кор мекунед? Вафот кард сардарам, вафот кард сардарам. Ман ҳеҷ кор карда натонистам. Ӯ зинда аст, аммо шумо чӣ кор кардед? Зинда аст? Яъне ки сардарам намурда аст? Бале, зинда аст. Худоё, ба ту ҳазорон бо шукр. Ба шумо аз ин ҷо камтар оксиген равон кунам. Ман полисам, ёрии аввал расондам. Аз ин ҷо оксиген додам ва тугмачаҳо зер кардам, аммо ҳеҷ чиз нашуд. Ин балон холӣ будааст, яъне ба онҳо чанд бор гуфтам, ин ҳариф бисёр хатарнок аст, туро мекушад, аммо гӯш накард. Ҳоло кори шудагиро бин. Боз аз рӯи ин ҳодисаҳо ҳамеша ӯ маро гунаҳкор мекунад. Лутфан фикри бад накун. Ҳамин хел аст Зуҳро. Ҳоло ӯ фикр мекунад, ки ман бо Суқрот якҷоя кор мекунам. Аммо Суқрот қариб буд, ки Язнамро мекушт. Ту ӯро наҷот додӣ. Дер ё зуд Язнам ҳамаи инро мефаҳмад. Аммо ӯ намефаҳмад. Аммо ноҳақист. Ту гуноҳ надорӣ, охир калтакелас. Медонам, гунаҳкор нестам, аммо ин дигар аҳамияте надорад. Дорад. Ҳама бояд бегуноҳ будани туро фаҳманд. Ҳаёти Язнамро дубора наҷот додӣ. Зуҳро, ҳама фаҳманд, ҳам онал асло бовар намекунад. Ба болои ин, яъне ҳоло ӯ фикр мекунад, ки ман бо Суқрот ӯро ба дом афтондам, боз бисёртар аз қафоям мешавад. Инро давом дода наметавонам. Хомӯш шав, лутфан калтакелас, хомӯш шав. Ба ман нагӯй, ки ман бояд равам. Дар ҳақиқат ман ба ин тоқат надорам. Аммо наход роҳи дигаре набошад. Чӣ кор карда метавонам, Зуҳро? Аз Суқрот халос шавӣ, шояд ҳамааш ҳал шавад. Чӣ хел халос шавам? Ӯро кушам? Сафсата нагӯй, чӣ хел куштан? Аз пушти як девона қотил шудан мехоҳӣ? Хайр, чӣ хел халос шавам? Чӣ донам? Ӯро ба маҳбас равон кун. Намешавад магар? Намешавад. Ин ҳарифро ҳатто ба маҳбас кашам ҳам халос шуда наметавонем. Хабаркашӣ мекунад, домло зиёд буданамро ба ҳама мегӯяд. Ҳам агар ҳатто ба маҳбас дарояд, шиносҳояш бисёранд, ором намешинад. Аз қафоям одамонашро мегузорад. Акнун туро боз ба хатар гузошта наметавонам. Ман бояд равам. Хайр, акнун чӣ кор мекунӣ? Намедонам. Дар ҳаётам якум бор чӣ кор карданамро намедонам. Тамом, ғамгин нашав. Ҳамаш мегузарад, мегузарад. Левен, вазъияташ чӣ хел аст? Вазъияташ туруба. Сардарамро ин хел дидан маро бисёр афкор кард. Селен маро нобуд сохт. Ин сардарам мулал аст, як одами калон. Мебиниш, лингош дароз, хобай, ба зӯр нафас мекашад. Ман худам хел дилам зиқ шуд, ки фикр кардам, ки мурдааст. Левен, ин хел гап назан. Хатари ҳаёташ паси сар шудааст. Гӯш кун, кани рафта бин, ба сари он калтакелос ягон бало омад. Кани рафта бин. Апаҷон, чӣ мешавад? Як одами калон аз дар ҳамин ҷо исто, ором шав. Ту ҳам ин қадар беқарор будӣ? Чорчашма, дуо кун, ки милисаи либосҳо дар танат нестанд ва аз мил меғалтанд. Ин расма бин, ғалтунди ҳайвон. Ин ки аст? Девона, қариб буд, ки туро мекушт. Мекушт. Ором шав, охир. Гум шаве. Дар ин ҷо муҳофиз нест магар? Ӯро бин, ба ту чӣ хел нигоҳ мекунад. Лутфан ба ҳеҷ куҷо нарав, маро танҳо нагузор, ба ҳеҷ куҷо нарав. Зуҳро, туро асло танҳо намегузорам. Кист он одам? Лутфан ҷавоб надеҳ, ҷавоб надеҳ. Лутфан ба телефони он қотил ҷавоб надеҳ. Калтакелас. Чӣ мегӯӣ? Ту гапро намефаҳмӣ? Ба ту гапҳоямро гуфтам, магар маро намешунавӣ? Охир он гапро ҳама вақт ман мегӯям. Ба ту гуфта будам, ки байни ману Унал надаро, аммо маро гӯш накардӣ. Инро фаромӯш накун, Калтакелас. Ман хунро бо хун бадал мекунам. Бо ту рӯбарӯ гап мезанем. Бо ту рӯбарӯ гап намезанам, Сухроб. Агар ба наздат оям, рӯзи омаданам рӯзи охиринат мешавад. Фаҳмо? Ба ноомаданат боварӣ дорӣ, Калтакелас? Нишон бигир. Барои арӯсат нигар. Бешараф. Туро мекушам, аҳмақ, фаромӯш накун. Чӣ гап шуд? Акнун чӣ қадар ҷиддӣ буданамро фаҳмидӣ, ҳа? Бо ту чӣ будани ҷиддиятро мефаҳмонам, Суқрот, ҳоло мебинӣ. Зуҳро, бо ман биё. Чӣ гап шуд? Бо ман биё, ҳеҷ гап нест, ором бош, ҳеҷ чиз нест. Чӣ гап шуда истодааст? Зуҳро, ба ман ваъда бидеҳ, майлаш? Аз ин ҷо ба ҳеҷ куҷо намеҷунбӣ, майлаш? Нарав, лутфан, хоҳиш мекунам. Зуҳро, ваъда медиҳам, бармегардам. Худатро эҳтиёт кун, майлаш? Майлаш. Хайр. Нигоҳ дорам. Чӣ нигоҳ дорӣ? Левент, аз барои худ ором шав. Селин, илтимос, аммо паданалата бигӯ, ки ҳамҷа гум шава, ки ягон кориш мекунам, вазбиниш меғалтам. Левент ҷон, оромона нафас бикаш, чуқур чуқур нафас бикаш, ларзиши дастонат мегузарад, майлаш? Селин ҷон, дасти марам хеле як ду соат ба қапем бистем, ба фикри асаби ман ором мешавам. Майлаш. Маро гӯш кун, корҳо хуб вайрон шуда истоданд, аҳмақ. Ягон амалиёт карданамон лозим. Ин Калтакелос ба доми секунҷаи шайтон афтидааст. Боз чӣ хел амалиёт, апаҷон? Ту ҳам чӣ гуфтанатро намедонӣ. Ин одамон хатарноканд, шӯхӣ намекунанд. Туро ҳам Суқрот ҳамин фикр. Ман ҳуқуқҳои худро хуб медонам, маро нашинохтаӣ. Дар китоби ман номуваффақӣ нест. Немон вазифаашро иҷро кард. Кораш тарсондани ту буд. Чӣ хел? Одамат ҳоло дар замин хоб аст. Магар ҳамин буд вазифааш? Ту ҳеҷ маро нафаҳмидӣ, Калтакелас. Поёнро нигоҳ кун, мошини сиёҳро мебинӣ. Калтакелас, барои дӯст доштаатро ҳимоят кардан қувваи кофӣ надорӣ. Аз ин сабаб маро ғазабонӣ накун. Зуд ба корхонаам биё. Сардор, чаро Калтакеласро аз вай намебардоред? Ба шумо кори бад кард. Охир шумо хиёнаткоронро намебахшидед. Ман ҷазои Калтакеласро додам. Ту хавотир нашав. Ҷазои кори кардаашро бисёр вазнин пардохт мекунад. Калтакелас, ба куҷо рафтӣ? Лутфан ба ман бигӯй. Зуҳро, ман бояд равам. Ба куҷо бояд равӣ? Илтимос, савол напурс. Девона мешавам, лутфан ба ман бигӯ, чӣ шуда истодааст, ҳа? Ором шав, ба ту ваъда медиҳам, бармегардам, майлаш? Суқрот даъватат кард, ҳа? Намеравӣ. Зуҳро. Намеравӣ. Зуҳро, бин, ба ту ваъда медиҳам, майлаш? Лутфан ба хона рав. Дар назди арғунчак маро интизор шав. Ваъда медиҳам, бармегардам. Ба наздат меоям, ваъда медиҳам. Яке ба ту чизе рух диҳад. Намедиҳад, хавотир нашав. Ваъда медиҳӣ? Ваъда медиҳам. Бо эҳтиёт бош, майлаш. Майлаш. Бармегардам. Интизор шав. Суқрот, ту ҳамин қадар ғайрат дорӣ, ки ба оилаам даст мерасонӣ. Мард бошӣ, бо худам сару кор бигир. Ба ман афсона нақл накун, Калтакелас. Аз рӯи ту аз ҳама инсони дар ин дунё дӯст доштаам. Ҷиянамро гирифт Унал. Уналро ба хотири аз қафои ту шуданаш аз байн бурданӣ будам. Аммо ту чӣ кор кардӣ? Бозӣ карда одамро наҷот додӣ. Хайр, Унал чӣ кард? Ҷиянамро кушт. Чун дубора Уналро аз байн бардоштанӣ шудам, боз бо ман бозӣ кардӣ. Агар худатро ба ҷои ман мегузоштӣ, ин хел намекардӣ. Хостам монанди ман ҳис бикунӣ. Тарси каси дӯст доштаатро гум кардан чӣ хел будааст? Акнун фаҳмидӣ? Ту ба ман ҳикоя нақл накун. Ман солҳост, ки метарсам, ки дӯст доштаамро гум накунам. Чӣ мехоҳӣ? Бигӯ инро. Ҷазои кори кардаатро мепардозӣ, Калтакелас. Боз аз ман чӣ мехоҳӣ, Суқрот? Инро ба ман мегӯ. Аз маҳбас халос кардани ҷиянатро гуфтӣ, кардам. Ҳозир чӣ мехоҳӣ? Инро бигӯ. Уналро мекушӣ. Паго то соати 12 Унал бояд бимирад. Суқрот, аз ман чизи дигар бихоҳ, аммо инро нахоҳ. Намешавад, гуфтам. Мекунӣ. Уналро мекушӣ. Хуни маро тоза карда ҷазои худатро ҳам пардохт мекунӣ. Набошад, чӣ шуданашро хуб медонӣ. Уналро бо ин силоҳ мекушӣ. Фаромӯш накун, паго то соати 12 муҳлат дорӣ. Ин дафъа бо ман бозӣ накун, ки туро нобуд месозам, Калтакелас. Ман дигар роҳ надорам, Унал. Ака ба ман намегуфт. Дар маҳалла гуфтанд, ки домоди ҷаноби Акрам паронда шудааст. Барои ҳамин ман ҳам рафта кофтукоб кардам. Ӯро Калтакеласи мо аз дасти Суқрот халос кардааст. Инро Суқрот намебахшад, додарам. Ё Калтакеласро мекушад, ё аз куштан бадтар мекунад. Ин домулозиён нест магар? Мошинро дор. Домуло, шом бахайр. Хуб ҳастӣ? Хубам. Шунидам, Уналро паронданд. Вазъияташ чӣ хел аст? Хуб, хатари ҳаёташро паси сар кард. Домуло, ин Сухрот як девонаи тайёр аст. Чаро ба байни онҳо медароӣ? Ман нафаҳмидам. Домуло, медонед, охир дар табиат ҳайвонҳо ҳастанд, якдигарашонро мехӯранд. Дар табиат мувозинатро таъмин мекунанд. О, гузоред якдигарашонро бихӯранд охир. Акнун хоҳам ҳам аз байни онҳо баромада наметавонам, оғои Камрон. Суқрот аз ман кори намешуданиро хост. Чӣ хост? Уналро бояд кушам. Ба ин ҳеҷ ҳайрон нашудам. Хайр, чӣ кор мекунӣ? Уналро мекушӣ? Наметавонам. Домулло, агар накунӣ, ин Суқрот туро пушаймон мекунад. Ҳама бадиро аз ӯ интизор шудан мумкин аст. Кане биншин, суҳбат кунем. Домулло, ин Суқрот барои хуни аждар Оилаи туро ва оилаи Уналро ҳам чашмашро напӯшида ба қатл мерасонад. Падару модари он аждар ҳангоми корҳои сиёҳи Суқротро кардан вафот карданд. Ҳангоми тифл будани аждар Суқрот бошад худашро масъул ҳис карда, ӯро монанди тифли худаш калон кардааст. Фарзанддор нашудааст. Унал аждарро кушта кори бад кард. Қасоси онро нагирифта боз намеистад. Яъне ки чӣ хеле ки мефаҳмӣ, ё Уналро ё Суқротро аз байн бурдан лозим. Дигар роҳи баромад надорӣ. Канон, медонӣ, акнун ҳама чизро медонӣ. Албатта домулло, ту ҳамчун одами диндор ин хел корро карда наметавонӣ. Роҳ нишон деҳ, ҷоиз аст бигӯ. Ягон касро равон кунам то ки кори Уналро бинад. Не, оғои Канон, агар мурдани Уналро мехостам, ӯро аз дасти Суқрот халос намекардам. Ҳам ҷоиз нест. Домулло, ту ҷоиз аст бигӯ, ба Суқрот як амалиёт тартиб диҳем. Чӣ гуфтӣ? Инаш ҳам намешавад. Охир ин чӣ кор мешавад? Дигар намефаҳмам. Домулло, агар гуфтан мумкин бошад, ин ду кори бисёр нозуку бад аст. Бисёр вазъияти мушкил. Худо мададгорат бошад. Агар ягон эҳтиёҷ барояд, телефонам доим фаъол аст. Ало гуфтанат басанда аст. Бо иҷозати шумо, хайр. Хайр, ташаккури зиёд. Ой Канон, ба девонагият нигоҳ накарда ҷавонмардӣ. Калтакелас. Бисёр хавотир шудам. Ба ту ягон чиз мешавад гуфта тарсидам. Ба ту гуфтам ку меоям. Он одами ахмақ аз ту чӣ мехостааст? Уналро мекушӣ. Ҳеҷ чиз не, мисли ҳамеша маро таҳдид мекунад. Аз ӯ чӣ хел халос мешавӣ? Яке ба ту ягон зарар расонад? Зуҳро, чаро ин қадар барои ман хавотир мешавӣ? Исто, илтимос, нарав. Туро дӯст медорам. Ту чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтӣ? Туро дӯст медорам гуфтам. Туро бисёр дӯст медорам. Агар хоҳӣ, ман ба ҳама мегӯям. Фақат хоҳиш мекунам, нарав. Туро бисёр дӯст медорам. Зуҳро, Мо кай ба ин ҷо омадем? Шаб дар ҳавлӣ хобат бурд. Ман бошам туро ба ин ҷо овардам. Чӣ хел овардӣ? Ба худо каме мушкил буду, лекин бардошта овардам. Дар оғӯши ту хобам бурдааст, бигӯ. Мушкил нест. Агар хоҳӣ, рӯи рӯи дастам мегардонам. Гурусна шудам. Аз рӯи ҳодисаҳо чанд рӯз шуд хӯроки хуб нахӯрдем. Агар ту омода бошӣ, рафта хӯрок хӯрем. Майлаш. Рафтем. Ин атр аз ҳаҷ аст. Биша, биша. Дасти дигаратро биёр. Биё, ака. Пул, пул биша. Ташаккури зиёд. Бисёр бӯи хуш дорад, а? Домлои девона нест? Ҳамон аст ба Худо. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Алайкум салом. Ҷамоати муслимин, пеш аз ба масҷид даромадан телефонҳоятонро хомӯш кунед. Мабодо касе занг занад, шуморо аз ҳолат беҳолат мекунад. Хуб, амри маъруфи имрӯзаамон дар бораи малоикаҳо. Малоикаҳои нарина ва модина. Ба шумо оиди ин каме маълумот медиҳам. Ин девона боз аз куҷо баромад? Бача хомӯш. Домло Зиё бояд ба ин роҳ намедод. Бин, одам роҳашро ёфт. Ҳоло бошад аз минбар поён намешавад, акай Халил. Домло Зиё чӣ кунад? Ба ӯ дилаш сӯхт охир. Ака майлашу, дилсӯзӣ дар ин замон зарар дорад. Рост. Ман домло Зиёро гӯш мекунам, тоқати дидани ин девонаро надорам. Бародарони мусулмон, байни худатон ҳар чиз нагӯед, маро гӯш кунед. Ман барои шумо амри маъруф мекунам. Ё одам шавед, ё баромада равед, ҳам вақти худатонро нагиред, ҳам вақти маро. Ё Худоё, тавба! Вай домулои девона шуморо ҳам девона кардааст. Ман аз паси ин девона намоз намехонам, амаки Халил, ман мебароям. Ман хест. Ман ҳам мехестам. Истед, сабр кунед. Ай, шумо ҷамоати ман ҳастед, шумо инҷо мемонед. Ҳеҷ куҷо намеравед. Ҳамон. Барои худат амри маъруф карданд. Истед, наравед. Вагарна ба Худо қасам мехӯрам, ки дар ҳаққатон дуои бад мекунам. Дуо мекунам гуфте? Эй Ҳиҷрӣ, ба ӯ аҳамият надеҳ, ӯ девона аст охир. Шумо хуб инро намефаҳмед. Касе ки аз масҷид берун нашавад, хонааш пур аз кайк шавад. Чӣ? Кайк гуфт? Бале, ӯ кайк гуфт. Чӣ хел кайк, амаки Халил? Ман аз куҷо донам, Ҳиҷрӣ? Домулои девона, бубахшед, шумо кайки майдаро дар назар доред ё ҳамон кайкҳои мисли кана калонро? Калон! Пурри кайки калон шавад. Кайкҳо ба ҳаҷми қурбоқа. Ба як қарор биёед, ё кайкро бигӯед, ё ин ки қурбоқаро. Ин фарқи калон дорад. Маро гӯш кунед, домулои девона. Ана кайк махлуқи зараррасон буда, дар тану сари инсонҳо ҷой гирифта, хуни инсонро мемакад. Қурбоқа бошад, дар даруни ботлоқу байни алафҳо мегардад. Байни инҳо фарқи калон аст, домуло. Тамом, Ҳиҷрӣ, биё меравем. Ба шумо мегӯям, истед, наравед. Касе ки меравад, ба сараш сангпӯш борад. Аз қурбоқа ба сангпӯш гузашт. Девонаи тайёр аст. Биёед меравем, эй девона шуда. Ай, сабр кунед, наравед. Ай, ба ман гӯш кунед. Ҷамоат, пеш равед. Ҳоло сабр карда истед, ман вай домулои сохтакори шуморо ман нишон медиҳам. Сабр кунед, ай, ба шумо мегӯям, баргардед, ай мардум, сабр кунед. Ҳоло сабр карда истед. Ай, домулои муттаҳами сохтакор. Ҳоло сабр карда ист. Ҳоло ман туро нишон медиҳам. Ай, лаънати муттаҳам, нокас. Худоро шукр, вазъияти Унал хубтар шудааст. Бобоҷон, бо апам гап задед? Бале, гуфт ки хабари хушро расонам. Бисёр хурсанд шудам, олӣ. Акай Унал бо қувват аст, зуд сиҳат мешавад. Уналро мекушӣ. Домод, ту бемор ҳастӣ? Не, оғои Акрам, ман каме монда ҳастам. Ай, иншоалло Унал маъюб нашуда сиҳат мешавад. Тулин, дамта бигир, астағфирулло, ӯ чӣ хел маъюб аст? Ай, Фаррух, чӣ хел чӣ мегӯяд? Дина надидӣ дар беморхона? Яъне чашмонаш қариб ки аз сараш мебаромаданд. Чунон гап мезад, ки гӯё дар муқобилаш Калтакелас бошад. Яъне гӯё ки Калтакелас дар беморхона будасту. Магар шумо пай набурдед? Танҳо ман пай бурдам. Ҳеҷ кас пай набурд. Ба худо ки ин Калтакелас саломати Уналро аз байн набарад хуб аст. Ин чӣ хел гап аст, янга? Яздаам басо хуб аст. Чӣ хеле ки духтур гуфт, хуб мешавад. Аммо охир аз даҳонаш ба ғайр аз Калтакелас дигар ҳеҷ чиз намебаромад. Чунон гап мезад, ки гӯё Калтакелас дар беморхона дар муқобилаш истодааст. Он Калтакелас гуфтани одам ҷуръати ба беморхона омаданро мекунад. Як биёяд, бо дастонам меҷафам. Калтакелас шояд он қадар дар дурӣ набошад, яъне дар наздикиҳоямон буда метавонад. Ин хел шуда метавонад. Ин медонад магар? Калтакелос буданашро медонад магар? Дар гулӯям нон мокар. Як лаҳза, як лаҳза. Кани бугӯ, Самӣ чиро медонад? Чиро медонад? Хонум Ҷамила, Чиро Самим медонад гуфта пурсидед? Ту дуои дастархонро медонӣ? Ман? Ман дуои дастархонро аз куҷо донам? Домлоям агар домло ин аст. Агар бидонӣ хуб мешавад. Ба ягон ҷо барои хӯрокхӯрӣ биравӣ, дар барат домло набошад, чӣ кор мекунӣ? Ту шояд пеш аз хӯрок бисмиллоҳ ҳам гуфта наметавонӣ. Ҳу, бисмиллоҳи раҳмону раҳим. Домло дуои дастархонро мехондед. Домло, як дуои ба ҷоӣ кунед ки баракати ин дастархон зиёд шавад. Хайр, мехонам. Дар куҷост? Он домлои сохтакор мегӯям, дар куҷост? Ин кист? Ин аз куҷо баромад? Одами дар ҷангал буда. Ин кас ҳамон аст, а? Яъне аз ҷоят хез, домлои сохтакор, хез аз ҷоят мегӯям. Ай худо зада! Ай Фарух, чӣ шуда истодааст? Ин одам кист? Ман аз куҷо медонам? Ту ҳеҷ чизро намедонӣ, Фарух. Ин кист? Домлои ҳақиқӣ? Не, апаҷон, як девонаи тайёр аст. Аз девона гуфтан девона шудааст. Кори дигар надорад, ба домло Зиёддин часпидааст. Ин аз куҷо баромад? Сохтакор, фиребгар, ҷамоати маро аз ман дуздидӣ. Онҳо маро гӯш намекунанд. Онҳоро ҷоду кардӣ. Ҷаноб, моро мебахшеду мегуфтед шумо кистед? Боз як гапи дигар дорам. Шумо дар бораи домоди ман чаро ин хел гап мезанед, а? Домло Зиё ин кист? Ҷанобу девона аст, аҳамият надиҳед. Девона? Бисёр хуб. Гӯш кунед, ман девона нестам. Ман домлоям, девона вай аст. Гӯш кунед ҷаноб, домоди ту домло нест ва як сохтакор аст. Як сохтакори девона, девона. Бале, сохтакор. Агар ту сохтакор бошӣ, пас ҳама кори ту сохта аст. Домло Зиё будааст. Бале, нашунидӣ чӣ гуфт? Янга, бас аст охир, боз сар кардед сохта, сохта гуфтанро. Бигзор духтарам ӯ лақидан гирад. Бо лақидани ӯ ҳеҷ гап намешавад. Ӯ ҳам девона аст, зани бадахлоқ. Магар ман девонаам, ҳа? Фарух, ягон чиз бигӯ. Э, ман ба ту фаҳмонда истодам ки домоди ту девона аст, девонаи сохтакор. Модар, намебинед одам расо девона аст. Шумо ин қадар ба домло Зиё мечаспед? Эй, ин одам ҳеҷ чизро намедонад. Сохтакор аст. Ҳоло ки шогирдаш дар бараш нест, ман вайро ғофилгир карда якчанд савол мепурсам. Ҳа, кани пурсед. Офарин. Кани бигӯ, дар Қуръони Карим чанд сура мавҷуд аст? Дар асл ту ҷавоб бидеҳ. Дар Қуръон чанд сура аст? Албатта ки ҷавоб медиҳам. 114 сура мавҷуд аст. Офарин. Девона ҳам бошад медонистааст. Офарин, офарин. Ин сохтакори муттаҳамро бибина, гапро ба куҷо бурда истодааст. Хуш, модоме ки домло ҳастӣ, кани сураи Ёсинро бихон. Хондан ба мехонаму ҳоло таҳорат надорам, гуноҳ аст. Ин рӯят дар гул, гапро дигар сӯ набар. Домлои бетавфиқ. Ҳозир ман сураи Фотиҳаро қироат мекунам, ту бошӣ маъноашро мегӯӣ. Розӣ? Кани ҷавоб деҳ. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Устод? Лаба ҳиҷрӣ. Устод, ман маънои сураи Фотиҳаро аз худ кардам, барои шумо ҳам бигӯям? Бале. Ҳамд махсуси Парвардигори оламиён аст. Ӯ бахшандаву меҳрубон аст. Подишоҳи рӯзи ҷазо аст. Хос туро мепарастем ва танҳо аз ту мадад металабем. Ҳам хоси Парвардигори оламиён аст. Бародарам донисти, офарин. Браво! Арраҳмони раҳим. Ӯ бахшандаю меҳрубон аст. Малик явмиддин. Подишоҳи рӯзи ҷазо аст. Офарин, офарин. Иёка наъбуду ва иёка настаин. Танҳо туро мепарастем ва танҳо аз ту мадад мехоҳем. Браво! Офарин, офарин. Иҳдина сирота алмустақим. Нишон деҳ ба мо роҳи ростро. Сирота аллазина анъамта алайҳим ғайрил мағзуби алайҳим валаззоллин. Роҳи касоне ки бар онҳо инъом кардаӣ, на роҳи касоне ки бар онҳо хашм гирифтаӣ ва на роҳи гумроҳон. Омин. Омин. Офарин. Аҳсан. Офарин. Офарин Зиё. Домод, офарин ба ту. Маъноишро чӣ зебо гуфтӣ. Офарин ба ту. Ягон ҷои муболиға надорад. Дар натиҷа ман охир домло ҳастам. Шафқат, ин авлиё шудааст, мо хабар надорем, ҳама чизро медонад. Агар ҳар касе лоиқи ҳидоят бошад, Худо ҳидояташ мекунад. Ӯ чӣ хел инро донист ва як домулои сохтакор аст. Ба вай бовар накунед. Ӯ як девона аст. Ҳамаи шуморо ҷоду кардааст. Шумо бо ман бовар кунед. Ӯ ҷодугар аст, ҷодугар. Домуло Азми, илтимос. Модар, акнун дидед, он одам девона аст. Ай Фаррух, девона ин аст. Аниқ. Аниқ. Девона будани ин одамро аз куҷо медонед? Магар ҳуҷҷати девонагиашро дидед? Браво, мусулмон, браво. Сами кур ҳастӣ, ӯ девонаи тайёр аст. Ман девона нестам. Девона вай аст. Вай девона аст. Ман девона нестам. Девона вай аст. Дар охир ин коғазро гирифтем, худоро шукр. Барои гирифтани ин қариб буд ки мемурдем. Бахши ака, чӣ хел мемурдӣ? Ту магар маньяк ҳастӣ? Аз ҷонат сер шудаӣ? Кани коғазро деҳ. Намешавад, оғои канон, ташхисро бояд давом диҳем, лутфан. Магар девона ҳастӣ? Коғазро бидеҳ, мегӯям. Бидеҳ. Гӯш кунед, инро паси сар мекунем, ба ман бовар кунед. Ташхисро давом диҳед. Коғази ташхисро бидеҳ. Оғои канон, ба худ оед. Не, лутфан накунед, истед. Майлаш, ташхисро медиҳам. Азоб кашидем, аммо дар охир гирифтем. Калтакелас дӯстам ба озодиаш мерасад. Ё худоё. Оҳиста бирон, ҳайвонӣ. Ин чист? Чӣ хел чи? Ҳамон коғаз? Чӣ хел коғаз, тайлаб? Ака, ин натиҷаи ташхиси духтур аст. Гуфтӣ ҳозир ба зурӣ гирифтам ку? Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Магар девонаӣ, ҳа? Эй худоё, ба ман сабр деҳ, ҳа? Ҳой Калтакелас, ҳой Калтакелас, маро маъюб кардӣ. Ман агар туро ба даст биёварам, ба ту нишон медиҳам, нишон медиҳам. Ака, хуб ҳастед? Худатонро ба даст гиред? Э ҳайвон, оҳистарон, ки ороми ҷонам меравад. Он дил ки бо худ доштам, бо дилситонам меравад. Э сорбон, оҳистарон. Ин коғазро бурда ба домуло диҳем. Калтакелас бародарам озодиро ба даст орад. И пад девона шуди, ҳарчи ҳарчи гуфтеста, ё худоё. Домуло, биё бурем у тарафо, як ҳавои тоза гирем, ҳавлиро тамошо кунем. Ман ба ҳеҷ ҷо рафтан нестам. Дур шав аз ман, ту ҳам дӯстяни ҳамон домулои сохта ҳастӣ. Дур шав. Дур шав аз дастам. Вай, вай, Фаррух, Домуло, пеш дуро рафтемед. Ин ба худо бадбахт намеёбад. Азми, якравӣ накунед, инро доред. Ин ҳамад як тарафи истед, ҳозир ман. Аз аз ту кӯмак пурсам, бурдарам мезанад. Устод? Ҳиҷрӣ, ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Устод, агар одам ба ҳавз афтад, пой ба таҳорат мешавад ё не? Ҳиҷрӣ, магар ҳоло вақти савол пурсидан аз ин одамро наҷот додан дар кор. Устод, ин раво аст. Уф, магар касе ки ба ҳавз медарояд ба таҳорат мешавад? Намешавад, ин хел мумкин нест. Пас набошад зери борон нестем гуфтанӣ, баъд рафта намозамонро хонем, ин хел мешавад? Намешавад. Биё, биё, биё. Устод, як пешниҳод дорам. Ҳоло ман ба даруни ҳавз даромада ӯро мебардорам, мешавад? Намешавад, намешавад. Домло, биёед, инро доред. Домулои девона, ту чӣ кор мекунӣ? Аз барои худо, ин чӣ ҳол аст? Чаро ба ҳавз даромадӣ? Биёед, домло, дастатонро диҳед, биёед. Биё, биё, домло. Чанд рӯз шуд ки оббозӣ накарда будам. Кани он одаме ки маро фиреб дода? Ту магар маро фиреб додани ҳастӣ? Кани пулҳоямро баргардон. Шавкат, ин одам аз ту кадом пулро металабад? Ҷаноби Акрам, ин ҳам як девонаи дигар аст охир. Номашро гиру гӯшашро каш мекунад. Ман ту ба ин домулои сохтаро нишон медиҳам. Ҷаноб, ман як мутаҳид мебошам. Ана ин одам маро фиреб дода, пулҳоямро гирифт. Чӣ? Ошкоро нақш бале, бозӣ дорад. Ошкоро бозӣ дорам. Бале. Магар ин хел мешавад охир? Ана ман аз ин бародарам Ҳиҷрӣ барои як кори хайр замин мегирифтам. Ин омада маро фиреб дод. Ҳозир дар инҷо ман туро, ту ки ҳастӣ, кани пулҳамро бидеҳ. Бидеҳ. Бирай гум шав, даҳан бӯи нос кард. Бечора ҳамин бадбахте ҳаста ки як бор мошини мошини мезанад, як бор дига ё мешинад. Домло бахшиш яке шуда. Чӣ бало буд? Аз саятон мегиред. Бубахшед ҷанобон. Як девона будааст, худашро домло мегирифтааст. Мардуми маҳалла шикоят карданд, ӯ дар ҳамин ҷо аст. Девона ия! Ана ҳамин аст девона. Девона, девона ия! Девона! Домлои ҳақиқӣ аст. Бародар, шумо чӣ кор кардед? Ман девона нестам, ман домлои нестам. Девона наваред. Биёед бачаҳо, чӣ гузаред? Марҳамат кунед, марҳамат, марҳамат, кани шинед, шинед бачаҳо, шинед. Майлаш, охир гузаред, чой менӯшем охир. Апаҷон, исто, ба куҷо меравӣ? Калтакелас, ист. Ба куҷо меравӣ? Офарин ба ту. Апаҷон, камтарак баландтар фарёд бикун, ҳеҷ кас нашунид. Калтакелас гуфта нашуд. Худатро нишон надеҳ, ҳеҷ кас надид охир. Апаи Ҷамила, ба худо барои оне ки ягон гап аз даҳонат мебарояд, талха кафасам. Илтиҷо мекунам, акнун аз ин хона бирав. Боз бирав, бирав гуфтанатро сар накун. Ту худат монанди соати бомбадор. Инҳоро як тараф гузор. Кани ба ман бигӯ, Суқрот гуфтани одам кист? Апа, Суқротро биёмон, як одами бисёр хатарнок аст. Хайр, то боздид. Ба куҷо меравӣ? Ба масҷид. Худо қабул гардонад, бародар. Ӯ бисёр одами якрав аст. Маро гӯш кун. Ин хел сус наистему рафта харидорӣ кунем. Ман чизҳоямро гирифта зуд бармегардам. Майлаш, апаҷон, ман ба хизмат омодаам. Ҳамин ту намерасӣ. Сардорам, кай ба по мехезед? Кай ҳамаш монанди гузашта мешавад? Хайр, магар шумо қувваи пешниятонро ба даст оварда метавонед? Кӣ медонад, кӣ медонад? Маро Левин гуфта боз фарёд мезанед. Масалан, ҳуҷҷатҳоро якта якта мепардоед. Сардорам, илтимос, худатонро аз даст надиҳед. Хайр, духтуро гуфтанд ки он қадар хатари ҷиддӣ нест, аммо шумо дар ин ҷо мурда бори дароз карда хоб ҳастед. Ин нишонаи хуб нест. Дилам беҳузур аст, бисёр хавотирам. Илтиҷо мекунам, худоё, илтиҷо мекунам, сардорам, хезед, аз пайи кор шавем. Дастатро гир, зер накун. Сардорам, боварам намеояд ки шумо зиндаед. Аз худо шукр мекунам. Як бори дигар гап зан, сардорам, як бори дигар, илтимос. Ти аҳмақ, але дар куҷост? Янга ҳале тамоми шаб дар назди шумо буд, сардорам. Баъд ман ба хотири камтар чизе хӯраду ба худоят боз ӯро ба ошхона равон кардам. Ҳозир меояд. Левент, Левент, калтакелас дар инҷо буд, дар беморхона. О, сардорам, бигзор гуфтаи шумо шавад. Писарам дар ҳақиқат дар инҷо буд. О, сардорам, хабаргирӣ омада буд шуморо. Магар ту ҳама ман бовар надорӣ? Аммо охир, сардорам, инҳо ҳамашон таъсири наркоз мебошанд. Мегӯянд ҳангоми наркоз хӯрдан галлюцинатсия шуданаш ҳама чизро одам медидааст. Писарам вай дар ҳақиқат дар рӯбарӯям буд, мегӯям, ба беморхона омад, мегӯям. Сардорам, дар ҳақиқат магар ин хел чиз шуданаш мумкин аст? Суқроту Калтакелас маро куштан хостанд. Онҳо дар ҳама ҷо буда метавонанд. Калтакелас бошад кори нимкорашро барои тамом кардан ба инҷо омад, аммо муваффақ нашуд. Ба ин ҳам муваффақ намешавад, сардорам. Шумо ҳеҷ хавотир набошед. I'm sorry. Ман бояд Калтакеласро кушам. Калтакеласи бешарафро бо дастонам буғӣ карда мекушам. Барои аз инҷо гурехтанам ба ман кӯмак кун, Левент. Чӣ хел, сардорам? Ҷиддӣ мегӯӣ? Писарам, ман бояд гурезам. Гурехтанам лозим аст. Сардорам, шумо бемор ҳастед. Илтимос, ин кор чӣ хел мешавад, а? Апа, ту чӣ кор мекунӣ аз барои худо? Магар ту душмани ман ҳастӣ? Дастонам меканандӣ. Ҳеҷ кор намекунад. Апа, аз барои худо, ту чӣ дард дорӣ? Дирӯз омадӣ, хонуми хона шудан мехоҳӣ. Чун Калтакелас ба ту мегӯяд бирав, ту бошӣ бору банд табӣ. Дар сарат мезанӣ иқа бору банда. Ту чӣ ният дорӣ? Э шафқат, ин қадар бисёр гап мезанӣ, мисли хушсоманам ҳастӣ. Ро гап. Апаҷон, магар ту хушсоман дорӣ, а? Ту ҳастӣ ку, ба дуюмаш чӣ ҳоҷат? Е рӯз сиёҳхусур мегуфтӣ охи. Калта. Домлозиё. Ассалом, бародар. Салом алейкум. Салом алейк. Ассалом. Ин зан ки аст? Ҷонам, ман Ҷамила, апаи Зиё ҳастам.